қайқронӣ аз ҷумлаи риштаҳои варзиши олимпӣ мебошад. Варзишгарони ин намуд ҳам барои муаррифии кишвар пайваста талош мекунанд, зеро дар Тоҷикистон алоқамандони варзиши қайқронӣ кам нестанд ва дар ин намуди олимпӣ мо дорои устодони варзиш ва ғолибону ҷоизадорон мебошем. қаҳрамони навбатии барномаи Таҳамтан Умар Рустамов қайқрониро дӯст медораду ба ин намуд 7 сол боз машғул мебошад. Дар ин давра номбурда ба дастовардҳои зиёд ноил гардидааст. Ба гуфти Мавсуф асосан дӯстдори қайқ ва қайқронӣ модараш буду ӯро барои шуғл варзидан ба ин намуди варзиш ва омӯзиши он роҳнамоӣ кард. Бо мурури замон ин намуди зебои варзиш дар дили кӯчаки Умар ҷой гирифт ва ҳамакнун ӯ кӯшиш мекунад тамоми нозукиҳои қайқрониро аз худ кунад. Аниқтараш чеҳраи барномаи мо аз намуди каное баромад мекунад. Мусаллам аст ки варзиши қайқронӣ аз рӯи ду равия каное ва байдарка роиҷ аст. Умар ҳангоме ки ба ин намуди варзиш машғул шуд, барои худ каноеро мувофиқ донисту интихоб кард. аввалин бор барои ин намуди варзиш омадан модари ман сабаб шуд. устоди аввалини ман Сафаров Нодирҷон ва Набиев Зоирҷон мебошанд. ман тӯли 1 сол машқ тамрин кардам. баъд мусобиқаи шаҳрӣ дар шаҳрӣ баргузор шуд. ман дар онҷо иштирок карда сазовори ҷои дуюм шудам. баъд дар онда машқҳои тамринро зиёд намуда дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ сазовори аввал шудам. ҷоиз аст ки ин намуди варзиш аз дигар намудҳо ба куллӣ фарқкунанда аст ва илова бар ин манфиати қайқронӣ ба саломатии инсон низ зиёд аст, зеро обу ҳавои тоза табиати варзишгарро ором менамояд ва маҷрои об аз варзишгар талаб мекунад ки пайваста дар ҳаракат бошаду музаффарият ба даст биёрад. ҳамин аст ки имрӯз насли муосир ба қайқронӣ таваҷҷӯҳ мекунанд. ин намуди варзиш дар болои об аст, барои шиш, барои роҳи нафас, яъне оксиген зиёдтар аст, ҳавои хубтар аст, амн фоидааш зиёдтар мерасад. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаваси амин ҷавонон зиёд шудааст ба варзиш, умуман ба ҳамаи намуди варзиш. дар намуди мо ҳам аз он ҷумла рушд карда истодааст ва қайқронӣ дар амин сатҳи хуб аст, шароитомон ҳам хуб аст. умар дар фаъолияти варзишгарии худ аз ду мураббӣ омӯзиш гирифтааст. мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Нодир Сафаров кӯшиши зиёд намудааст, то Умар иштирокчии сабқатҳои бурунмарзӣ гардад. дар роҳи тайин намудаи қаҳрамони барномаи мо нақши мураббӣ Зоир Набиев низ назаррас аст. ин ду донандаи варзиши қайқронӣ бо усулҳои хосу маъмул шогирдро тарбия намуданд. ба гуфти Мавсуф, аввалин сабқати варзишӣ барои ман хотирмон буд, зеро аз маҳорати омӯхтаи ман як нав натиҷагирӣ карда шуд. инчунин вақте ки мо бо рақибон ба сабқат мебароем, пеши худ мақсад мегузорем то ғолиб шавем ва ё ҷойҳои намоёнро гирем. ҳамин тавр мусобиқаҳои ноҳиявию шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ ба Умар натиҷаи дилхоҳро ба бор овард, яъне дар мусобиқаҳо бо омодагии ҷиддӣ иштирок намуду ҷойҳои намоёнро гирифт.
натиҷаи хуби варзишгарӣ дар дохили кишвар ба мураббиён ва варзишгар имкон дод то маҳорати қайқронии худро берун аз кишвар низ санҷанд. яъне оҳиста оҳиста пеши Умар имконият фароҳам омад то номи худро дар сабқатҳои бурунмарзӣ низ сабт кунад. ҳамин тавр соли 2015 ин варзишгар дар ҷоми Осиё ширкат намуд. иштироки эшон бенатиҷа набуд ва хушбахтона медали ин сабқати сатҳи баланд ба хазинаи варзишгар ворид гардид. аввалин мусобиқаи ман берун аз Тоҷикистон соли 2015 буд ки он мусобиқа дар давлати Ӯзбекистон баргузор шуд. ман дар он ҷо иштирок карда дар масофаи 1000 метр сазовои ҷои дуюм шудам. аз ин баъд Умар кӯшиш намуд то дар мусобиқаҳои ҷаҳониву осиёӣ иштирокчӣ фаъол бошад. бо ҷаҳду талош ва натиҷаҳои назаррас ба чемпионати ҷаҳон низ роҳ ёфт. ин қувваозмоӣ миёни қайиқдӯстон соли 2019 иттифоқ афтод. Умар бовар дошт ки дар чемпионат низ мақоми ифтихориро мегирад. бо нишон додани намоиши хуби варзишӣ ва анҷоми сабқат дар зинаи панҷум истоду парчами кишварро парафшон намуд. машқу тамринро зиёд намуда соли 2019 дар ҷоми ҷаҳон дар Дюсселдорфи Олмон мусобиқа шуд. ман дар он ҷо иштирок карда сазовои ҷои панҷум шудам. баъд аз он машқу тамринро зиёд намуда дар чемпионати ҷаҳон то 23 сола дар давлати Питеси Румыния иштирок карда дар он ҷо ҳам натиҷаҳои хуб нишон додам. ҳамин тавр сол ба сол ба хазинаи варзишгар медалу ифтихорнома, диплому сипоснома ва ҷому ҷоизаҳои сабқатҳои сатҳи баланди варзишӣ ворид гардиданд. варзишгар 50 адад медали худро бо касби зинаҳои якум ва дуюм ба мусобиқа ва тадбирҳои варзишии дохили кишвар рабт дод. зиёда аз 8 медал ва ҷоизаҳои варзишӣ бо касби зинаҳои дуюм ва сеюм ба чемпионату мусобиқаҳои ҷаҳониву осиёӣ рабт дорад. натиҷаи ба даст омада варзишгарро боз ҳам водор мекунад ки кӯшишу ғайрат намуда маҳорати касбии худро аз намуди қайиқронӣ мукаммал гардонад. ҳамакнун ҳам гурӯҳонаш ба Умар таваҷҷӯҳу муносибати хуб доранд. ба гуфти онҳо дар толоре ки Умар бо мо тамрину омӯзиш мегирад, аллакай маҳорати ӯ мавриди таваҷҷӯҳи мо қарор дорад. ҳар як варзишгар кӯшиш мекунад то натиҷаи варзишгариашро бо ӯ баробар кунад, зеро номбурда аллакай дар сабқатҳои бурунмарзӣ таҷрибаи бой дорад.
طول 3 سال شده است که من قطعی ورزشگری رستمов عمر در یک تالار مشق میکنیم و وی خیلی نتیجه های بلند دارد. وی همه وقت کوشش میکند که نتیجه خود را بلندتر کند. در بسیار مسابقه های بین المللی اشتراک کرده سوارزاور جای نمایان گشته است. من هم میخواهم که نتیجه خوب به دست بیارم. من با عمر در یک تالار ورزشی مشق و تمرین میکنیم. او اشتراکچی مسابقه های بین المللی بوده. در آنجا نتیجه های خوب نشان داده و من هم میخواهم مثل او باشم. маълум мегардад ки ин нави варзиш ба кишвари мо аз таърихи дуродур манша мегирад. аниқтараш қайқронӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон аз федератсияи русия омадааст ва дӯстдорони қайқронӣ ҳанӯз дар даврони шӯравӣ ин намудро омӯхтаанд, зеро варзиши қайқронӣ санъати ногузири худро дорад. албатта сухан дар мавзӯи шоҳкориҳои қайқронони машҳури тоҷик ба мисли иброҳим ҳасанов, бародарон юрий ва михаил лабановҳо меравад, ки борҳо дар арсаи ҷаҳониву осиёӣ эътибори давлатро баланд бардоштанд. яъне соли 1960 аз ҷумҳурии тоҷикистон иброҳим ҳасанов аввалин маротиба дар бозиҳои олимпӣ иштирок кардааст. аз соли 2002 қайқронони тоҷик ба бозиҳои осиёӣ ҷалб гардиданду дар ин давра, яъне дар давраи истиқлолият, аз миёни варзишгарони тоҷик муваффақияту музаффариятро шаҳриёр даминов ба номаш сабт намуд. мавсуф соли 2015 чемпиони осиё аз тоҷикистон гардид. қаҳрамони барномаи мо низ кӯшиш дорад то ин музаффариятро ба даст биёрад. охирон мусобиқаи ман дар ҷумҳурии тоҷикистон буд. бозиҳои варзишӣ дар онҷо иштирок карда садовар ҷои аввал шудам. ман мехоҳам ки дар оянда медали олимпио ба ватан биёрам. мо ба маҳорату ҷасорат ва касбияти варзишгари ин варзишдӯст ки намуди зебои варзиш қайқрониро интихоб намудааст барор мехоҳем. умед аст ки чунин ҷавонон бо такмили маҳорату омӯзиш дубора ин намуди варзишро дар кишвар аз имрӯза дида рушд медиҳанд.